Ман ира чӣ бифаҳмам? Шумо биноро гирифтед, биноро насупорида, бино аллакай чапа шуда. Ира ман ира чӣ бифаҳмам? Инҷа айби кия? Айби масолеҳ. Масолеҳ? Не, масолеҳ, масолеҳ. Арматур, ира чӣ фаҳмем мо? Ҳа? Ои биноро гирифтан, биноро набардошта, бино аллакай чапа шид. Айби кия? Ака, мо гуноҳ надорем. Мо ҳамроҳи бародарҳо устувор истодаем. Ай, арматур ки гуноҳ надошта бошад, айби хишта. Ҳа? Ғишт? Ин чӣ гап? Охи биноя гирифтену бино набардошта, бино аллакай чапа шид. Ина чӣ фаҳмем мо? Ака, мо гунаҳгор нестем. Моро 12 соат ҳамин хеле пухтагиянд, ки мо айҷо мо намеҷунбем. Гуноҳа дар сари мо назанед. Айби арматур набошад, айби ғишт набошад. Набошад, айби симента. Э, не, раис. Айби симента, симент кани? Симента файро ко. Симента файро ко. Симент! Ҳа? Симент? Ин чӣ гап? Ои биноро ман ин роҳбартон гирифт, бо сари баланд меспорем, гуфт биное набардошта, бино аллакай чапа шуд. Ина чӣ фаҳмед? Айби арматур набудай, айби ғишт набудай, набошад, айби туай. Ака, чӣ қасаме мети бите? Ман дар ин сохтумон умуман набудам.